ҷавонон ва инноватсияҳои тиб бунёди фардои имрӯз зери ин унвон дар муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Аввали ибн Сино конференсияи илмии амалии олимони ҷавонон донишҷӯён баргузор гардид. Яке аз иштирокчиёни конференсияи мазкур Меликов Ҳасанҷон Нуралиевич аз кафедраи бемориҳои гӯшу гулӯ ва бинии донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон иштирок дошт, ки мавзӯи ӯ дар бораи табобати ринити музмини гипертрофикӣ бо усули нави ҷарроҳӣ мебошад. ман имрӯз дар конференсияи илмии амалии ҷавонон ва донишҷӯёни донишгоҳи давлатии тиббии ҷумҳурияи Тоҷикистон иштирок кардам. мавзӯи ман дар бораи он буд, ки мо усули муосирро ба роҳ мондем. бо роҳи ин усул мо бо ёрии деструксияи ултрасадоӣ, сӯзондани садофаҳои поёнии бинӣ бо ёрии эндоскоп дар бемор баъди ҷарроҳӣ мушкилоти нафастангӣ бо бинӣ тамоман гум мешавад. хубии ин усули нав дар он мебошад, ки баъди ҷарроҳӣ тамоми вазифаҳое ки бинӣ иҷро мекунад барқарор карда мешавад. ин духтур ҳамарӯза бо беморони гӯшу гулӯ ва бинӣ машғул мебошад, ки онҳо аз чунин бемориҳо шикоят мекунанд: душворнафаскашӣ бо бинӣ, гӯшти зиёдатӣ дар бинӣ, каҷи дохилӣ ва беруни бинӣ, гайморит, фронтит, бемориҳои гулӯ аз ҷумла ангина, фарингит, бемориҳои гӯш аз ҷумла пастшунавоӣ, сурух будани парда, овози бегона дар гӯш, зардобравӣ ва